салому алейкум, бародаро. Ана имрӯз як навор мекунем барои қаламча. Так, последний қаламча, бародаро. Последний. Касе ки дар кора, бародар, алоқа буроен. Аксия, бародаро. Ҳамин мобайни ҳамин 24 соат давом дорад. Нархи қаламча 1.5 сомон аст. Сортиш Шантон. Мақсад касе ки успед мекуна, успед кунем. Ахирон қаламчаи сортиш Шантон. Нишош беҳтарин аст. Нишош даже рафе калонош ҳам аст. Хай ноша камтар рисковане. Рӯи намекунем. Средне. Алами ноша рӯи кунем мешава. Бародаро, ҳаракат кунен. Касе ки дар корай обязательно чикнен, алоқа бурен. Камиш 100 дона, бародаро. Камиш 100 дона раво мекунем.